Ассалому алейкум, Нуъман. Ва алейкум ассалом, Абдуллоҳ. Корҳоят чӣ тавр? Хуб, алҳамдулиллоҳ. Аз идора шудам. Чӣ гуфтаниҳо дорӣ? Сано суҳбат кардан мехоҳам. Хело хастаам, бародар. Ту ин ҳафта дар сафар будӣ, ҳамин тавр? Не, ман акнун якду нияти сафар дорам. Дар асл ман бо омодасозии намоишҳо банд будам. Алҳамдулиллоҳ. Медонӣ, ин ҳафта ба ман якду мактуб омад. Аллоҳ. Ва яке аз онҳо дар сарам ҷой гирифт. дар ин мактуб як хоҳар навиштааст, ки дар Қуръон дар ҳеҷ ҷояш наомадааст, ки зан бояд сарашро бипӯшонад. Ва ин як саволи хело фаҳмо ва омӯхташуда аст. Лекин хоҳар мегӯяд, ки ҳамон оятро аз сураи Нур хондааст, ки дар он ҷо гуфта шудааст, яъне калимаи химор, маънояш болопӯши сар. ва ӯ мегӯяд, луғатро ҷустуҷӯ намудам ва маънои ин калима рӯймоли шолӣ ё турӣ мебошад ва ин маънои онро надорад, ки бояд саратро бипӯшонӣ. ва ман дар фикр задам, ки ин ошуфтагии умумӣ бошад ё фикри махсуси ҳамин хоҳар. ва ман инро ҷустуҷӯ кардам ва фаҳмидам, ки ин суханҳо бисёр ҳам фаҳм шудаанд ва бисёриҳо фикр доранд, ки дар ин оят гап дар бораи пӯшидани сар намеравад, вале ман инро намедонистам. ба ҳар ҳол ман кӯшиш мекунам, ки оқилона ва дар асоси далелҳо ба ин савол ҷавоб гӯям. ман онҳоро маҷбур намекунам, ки ҳиҷоб пӯшанд. ин кори онҳост. Лек агар дар Қуръон дар бораи фарз будани ҳиҷоб омада бошад, мо бояд инро расонем ва бояд дуруст расонем. Медонӣ, ҳастанд нафароне, ки дар ҳақиқат мехоҳанд, ки ин оят дар бораи пӯшидани сар набошад, лек ҳастанд касоне, ки маънои ҳақиқии ин оятро намефаҳманд ва аз ин сабаб онҳо гумроҳанд. Бисёр мехоҳам бовар кунам, ки одамон гумроҳ заданд ва маънои ҳақиқии ин оятро намефаҳманд. Ман намехоҳам фикр кунам, ки касе дидаю дониста оятро нодуруст маънидод карда одамонро ба гумроҳӣ мебарад. медонӣ, дар забони арабӣ як хусусияти аҷибе ҳаст, ки 9 калимаи ҳар гуна мавҷуд аст, ки ҳамаашон маънои пӯшидани сарро доранд. ва яке аз онҳо ин химор ва боз ҳаст миқнаъ, миғфар ва ғайра. ва интихоби калима вобаста аз пӯшидан аст. То ин ҷо ё то ин ҷо. вобаста аз дарозӣ. Бале, вобаста аз дарозии пӯшидашуда. калимаҳо ҳархелаанд, вале дар Қуръон калимаи химор омадааст, лекин мо одатан калимаи ҳиҷобро бештар истифода мебарем. ҳиҷоб дар асл маънои пӯшидани сарро надорад. маънои асосии ҳиҷоб ин монеа аст. масалан, девор ҳам ҳиҷоб гуфта мешавад, парда ҳам ҳиҷоб гуфта мешавад. вале дар Қуръон ин калима ба маънои пӯшидани сар наомадааст ва арабҳо ҳам инро ба ин маъно истифода набурдаанд ҳеҷ вақт. як гуфта шудааст калимаи химор. ин калима худ ба худ маънои пӯшидани сар ва ба ин чизҳо монандро дорад. ин калима ҳатто пеш аз ислом ҳам истифода бурда мешуд. масалан, ҳатто мардон дар он вақт химори худро доштанд. масалан, агар сала то он дараҷаи дароз буд, ки то миёни шикам мерасид, инро ҳам онҳо химор мегуфтанд. ва мо медонем, ки занҳо худро ороиш доданро беҳад дӯст медоранд ва то ислом ҳам онҳо чизеро ба монанди бандина дар сарҳояшон мебастанд, ки аз қафо маҳкам мешуд ва пушташонро мепӯшонд. ӯ аз пеш нею, балки аз пушт мепӯшонд ва инро ҳам химор мегуфтанд. ва дар Қуръон омадааст, ки занон химори худро аз пеш сар диҳанд, яъне пеши барашонро бипӯшонанд. ҳамин тавр маънои калимаи химор ин пӯшонидани сар аст ва бар замин бояд аз пеш сар дода шавад ва бояд дарозиаш то ин ҷо бошад. ҳамин аст маънои химор. вале касе аз ин норозист ва мегӯяд не, маънои калимаи химор ин рӯймоли шолӣ ё турӣ ва ба инҳо монанд аст. ва боз як чизи дигар, ту калимаи хамрро медонӣ? ин арақ? бале, арақ. медонӣ барои чӣ арақро хамр мегӯянд? Не, чунки ӯ сарро гаранг мекунад, яъне ақлро муҳосира мекунад. калимаи хамара маънои аслиаш ин пӯшонидан мебошад. аз ин сабаб арақ хамр ном гирифтааст, чунки ӯ ақлро муҳосира мекунад. гӯё ки ақли шумо бо чизе пӯшонида мешавад вақте ки арақ менӯшед. хулоса, маънои калимаи химор ин пӯшонидани сар ва мо ҳозир бо маънои исломӣ намегӯем, мо бо маънои худи забони арабӣ гуфта истодаем. дар давраҳои қадим вақте арабҳо медиданд, ки аспҳо рангҳои аҷиб доранд, масалан аз сар то гардан сафеду боқимондаи баданашон қаҳваранг аст, онҳо мегуфтанд, ки ин асп химор мебандад. ва мо инро чӣ хел мефаҳмем? охир аспҳо ку ҳеҷ рӯймоли шолие намебанданд. ин танҳо ранги ҳамон асп аст, ки ҳамагӣ аз сар то гарданаш аст, вале онҳо онро химор мегуфтанд. бубин чӣ гуна маънои калимаҳо ҳастанд дар забони арабӣ. сад афсӯс, ки имрӯзҳо маънои химорро одамон танҳо болопӯши ёдӣ медонанд. дар баъзе тарҷумаҳо танҳо пӯшонидани пеши бар аст ва ин болопӯш метавонад шолӣ ё турӣ ва дигар хел бошад. ва ин намуди тарҷума пӯшидани сарро дар бар намегирад, лек калимаи арабии химор пӯшидани сарро дар бар мегирад. ба назари ман сабаби ин омехтагиҳо дар он аст, ки
одамон ба ибтидои калимаи химор аҳамияти ҷиддие намедиҳанд. Бисёри тарҷумаҳо хеле оддианд ва маънои умумии калимаро дар бар намегирад ва дар натиҷа мо ба хулосаи нодуруст меоем. ва шояд касе аз ин гуфтаҳо норозӣ бошаду бигӯяд: ту худак кисти ки чӣ пӯшидану напӯшиданамонро мефаҳмонӣ? Ман касе нестам ки ба шумо чӣ кор карданатонро нишон диҳам. Лекин ман бисёр мехоҳам ки одамон бофаҳм бошанд. Ана ин калима дар Қуръон ва ана ин бошад маънояш. танҳо ҳамин тавр мо ба хулосаи дуруст меоем. Ва агар шумо ягон далели дигаре дошта бошед, агар шумо маъноҳои дигари ин калимаро бидонед, пас ба мо ҳам мефаҳмонед. намедонам ин мавзӯъро расидан лозим буд ё на. баракаллоҳу фик. То дидори дигар иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ. Ташаккур.